Ҳар паямбар дуое дорад, ки бо он дуо мекунад. Ман мехоҳам дуои ҳаққи худамро ҳамчун шафоат барои умматам дар охират гирифта монам. Дуруду раҳмати Худо бод бар паямбар. Ҳар паямбар дуо доштааст, ки онро истифода бурдааст. Вале паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бошанд, дуои худро барои умматонашон гирифта монданд. Ҳаққи дуои худро барои уммат ба рӯзе гирифта монданд, ки дар он уммат аз ҳама беш ба дуои паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам муҳтоҷ мешаванд. Мана паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуна буданд? Ба уммати худ чӣ хел ғамхорӣ мекарданд? Раҳму шафқат доштанд. Дуои ҳаққи худро барои уммат гирифта монданд. Худ аз он истифода накарданд. Барои аҳлашон истифода накарданд, балки онро барои ҳама уммат гирифта монданд. Аз Худо мепурсем, ки ба паёмбараш салавоти бепоён фиристад. Салавоте ки боиси ризои Худо мешавад, боиси ризои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мешавад. Дар ин рафтори паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мазмуни ояти каримаи лақад ҷаакум расулун мин анфусикум азизун алайҳи ма аниттум ҳарисун алайкум билмуъминина рауфур раҳим ба таври муҷалло дида мешавад. Ҳамин меҳру шафқаташон нисбат ба уммат буд, ки дуои ҳаққи худро ба уммат барои рӯзе ки дар он хеле ба он муҳтоҷ мешавад гирифта монданд. Ана паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуна буданд? Мана меҳрашон чӣ хел буд? Меҳрубону ғамхор ва дилсӯзи ин уммат буданд, бо вуҷуди он ҳама носазоиҳо ки аз онҳо сар мезанад. Меҳри он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам нисбат ба онҳо кам намешавад. Хеле ҳадисҳои зиёд омадааст, ки ба ин меҳру ғамхории паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам далолат мекунад. Яке аз зеботарини онҳо ҳадисест, ки Ибни Ҳиббон аз ҳазрати Оиша разияллоҳу анҳо ривоят мекунад. Вақте аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хушҳолӣ дидам, гуфтам: эй расули Худо, ба ман дуо кунед. Он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: Худоё, барои Оиша гуноҳони гузашта ва оянда ошкору пинҳонашро мағфират намо. Бо шунидани ин дуо аз хурсандӣ чунон хандидам, ки сарам ба бағалам расид. Вақте паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чунин хурсандиро диданд, гуфтанд: оё аз ин дуоям чунин хурсанд шудӣ? Гуфтам: чаро аз чунин дуоятон хурсанд нашавам? Он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: қасам ба Худо, дар ҳар намозам барои умматам чунин дуо мекунам. Саллаллоҳу алайҳи васаллам. Боз аз нишонаи ғамхориашон нисбат ба уммат ҳадисест, ки имом Абу Довуд аз Ҷобир ибни Абдуллоҳ разияллоҳу анҳ ривоят кардаанд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар сафарҳо аз паси қофила мегаштанд, то касе ки бо ягон сабаб ақиб мондааст ёрмандӣ кунанд. Касе пиёда монда бошад, ҳамроҳи худ ба маркаб мегирифтанд, барояш дуо мекарданд. Инчунин дар ривояте аз имом Аҳмад омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам боре дар бомдод намозро кӯтоҳ карданд. Аз ҳама кӯтоҳтарин сураи Қуръонро хонданд, дар ҳоле ки суннат аст, ки дар намози бомдод қироат дароз карда шавад. Вале паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бошанд, аз ҳама сураи кӯтоҳро хонданд. Саҳобагон бо тааҷҷуб пурсиданд, ки эй расули Худо, чаро чунин кӯтоҳ кардед? Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: овози гирияи кӯдакеро шунидам ва гумон кардам, ки модараш бо мо дар намоз аст. Аз ин рӯ хостам, ки модарашро тезтар барояш фориғ кунам. Саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуна дил доштанд? Боз дар ривояти дигар имом Аҳмад аз Бурайда разияллоҳу анҳ ривоят мекунанд, ки боре паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хутба буданд. Ҳамин дам наберагонашон Ҳасан ва Ҳусайн разияллоҳу анҳума дар тан куртаи сурх ғалтону хезон омаданд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳоро дида аз минбар фаромаданд ва онҳоро бардошта ба наздашон нишонданду гуфтанд: Худо рост гуфтааст, ки бешак молу фарзандонатон барои шумо фитнаву имтиҳон аст. Ман инҳоро дидам, ки ғалтону хезон омада истодаанд, тоқат карда натавонистам. Ман инҳоро дидам, ки ғалтону хезон омада истодаанд. Тоқат карда натавонистам ва суханамро қатъ намуда онҳоро бардоштам. Саллаллоҳу алайҳи васаллам. Инчунин имом Байҳақӣ аз Бишр ибни Ақраба разияллоҳу анҳу чунин ривоят кардаанд: дар ҷанги падарам ба шаҳодат расидам. Дар ҳоле ки ман гиря мекардам, паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз назди ман гузашта маро диданду чунин гуфтанд: гиря макун, ором бош. Мехоҳӣ ки ман падарат бошаму Оиша модарат?